Мехоҳӣ, ки ҳамсаратро розӣ гардонӣ, тӯли як дақиқада тамом мекунӣ, пас мази Френк мушкилии шуморо осон мекунад. То 40-45 дақиқара метавонед хонадоритона давом диҳед. Ассалому алайкум, бачаҳои уча. И занакҳои лаби об ячи войма кардан, курс каме боло рафтай. 100 евро дар Русия 9778 рубл ва 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Санкт Петербург 9260 рубл, 100 евро дар Душанбе 1156 сомонӣ. Ана хушхабар барои шумо. Ва 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Ёвонҷон дар Душанбе, Кӯлоб, Бохтар 1095 сомонӣ, дар бонки Финка 118 сомонӣ. Абача, тез равон кунед. Бонки Ҳумо 117 сомону 50 дирҳам. Бонки навбатии мо Ориёнбонк 118 сомонӣ. Ҳамун як дона лайки бепула мегузорем. Амонатбонк 117 сомонӣ. Анак, бачаҳои уча, Душанбе Сити 1000 рублей 117 сомонӣ. Бонки навбатии мо Душанбе Сити 117 сомону 50 дирҳам. Бонки навбатии мо ва дигар бонкҳои имрӯза 117 сомонӣ. Худоҳофиз, то видеои оянда.